дрон чархболи хурди бесарнишин ҳамакнун дар тоҷикистон ҷои дастгоҳҳои бузургҳаҷм ва наворбардоронро танг мекунад. истифодаи ин гуна дастгоҳ миёни навхонадорони тоҷикистон ба як гадҷети доимии тӯй табдил ёфтааст, зеро сабти модерни тӯй тавассути ҳамин дастгоҳ орзуи ҳар як домоду арӯс дар тоҷикистон аст ки мехоҳанд лаҳзаи хушбахтии зиндагиашонро ҳирфавӣ ва ҷолиб ба навор бигиранд. чунин дронҳоро барои истифода дар тӯю маросим ширкатҳои махсус бар ивази $200 ба хоҳишмандон пешниҳод мекунанд. дронҳо ба фарқ аз дастгоҳҳои маъмулии сабт аз боло ва аз зовияҳои гуногун муҳитро тасвир мекунанд. зимнан дар ин авохир вижагиҳои тӯи навхонадорон дар пойтахти тоҷикистон то рафт зиёд мешавад. акнун дар баробари домоду арӯс ки либосҳои фарқкунанда доштанд, ҳоло дӯстони онҳо низ ба таври гурӯҳӣ либосҳои махсусро интихоб мекунанд. саида илҷонова соҳибкори толори арӯсии зебо бо вуҷуди он ки наздики 13 сол дар ин толор кор мекунад, аммо мегӯяд ҳоло бароварда сохтани хостаҳои арӯсон ба маротиб мушкил шудааст, чунки дар чанд соли ахир талаботи онҳо дар нисбати пероҳанҳои арӯсӣ барои худ ва дугонаҳояшон тағйир ёфтааст. ҳозир талаботи духтарҳо беҳад зиёд шудаги арӯсако пеш осонтар буд бо арӯсо кор кардан. ҳозир арӯсо бисёр мехоҳанд ки вай чӣ кумак пешрафтагида ҳамин беҳад арӯсо пешрафтаги вай бошад. дугонаҳояш як хел немехоҳ ҳаст дугонаҳое ки 5 вай вакум ва ё феч ки мегӯянд 5-6 нафар дугонаҳош дар як хел либос мехоҳам будан. 5-6 дугонаи наздики арӯс дар як либоси як хела як ранга мехоҳам пӯшидан. дар як гашту гузори маросими тӯи арӯсӣ ки дар боғи ботаникии шаҳри душанбе мушоҳида кардем, дугонаҳои арӯс дар тан либосҳои якхелаи рангаш нофармон доштанд. яке аз дугонаҳои арӯс дар суҳбат бо мо гуфт ки ин муди нав ихтирои онҳо набуда, балки баргирифта аз фарҳангҳои роиҷи кишварҳои хориҷӣ, бахусус аз амрикост. ин мудҳо дар ҳолест ки таи солҳои ахир мақомоти тоҷикистон бо тавсиби қонуни танзими расму анъана зиёд талош карданд то баъзе аз бахшҳои тӯи хонадоршавиро ихтисор намуда харҷи сокинонро камтар созанд. аз ҷумла дар ин қонун гуфта мешавад рафтан то идораи сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ҳамагӣ 4 худрав кофист, дар ҳоле ки дар гузашта ин картечҳо ба 10 ва 15 мошин баробар мешуд. аммо зоҳиран ҳамин қонун як муди нави дигареро ба вуҷуд овардааст ки гоҳҳо худи домоду арӯс сари чамбари мошин менишинанд ва ба саёҳати шаҳр мебароянд.